Салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Серияи бебохти Барселона дар Ла Лига идома дорад. Каталониҳо дар 7 даври сипаришудаи мусобиқа чӣ будани аз даст додани имтиёзро намедонанд. Ба фарқ аз рақиби азалии худ, ки ба дастаҳои камбаҳо имтиёз аз даст додааст, шогирдони Ханси Флик, ки нав аз гавҳора берун шуданд, натиҷаҳои беҳтар нишон дода истодаанд. Инҷо шояд гуфтани он, ки мураббӣ метавонад омили асосии натиҷаҳои даста шавад, рост ояд. Акнун Барселона санҷиши мушкиле дорад. Шоми имруз онҳо дар сафар бо Осасуна бозӣ мекунад, ки дар ин мавсим дар хонаи худ ба бохт дучор нашудааст ва аз 12 имтиёзи имконпазир 10 имтиёз ба даст овардааст. Дар ҳақиқат бозӣ хело ҷолиб хоҳад гузашт ва шумо метавонед, ки тамошои онро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомон бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. Силкаи лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии байни Осасуна ва Барселона ваъдаи як имтиҳони ҷиддиро барои ҳарду даста медиҳад. Осасуна, ки мавқеашро дар чоргонаи аввали Ла Лига пас аз мусовии бидуни гол бо Валенсия нигоҳ дошт, устуворӣ нишон медиҳад, аммо ҳанӯз ҳам дар натиҷаҳо мушкилӣ дорад. нокомӣ дар пирӯзии ду бозии пайдарпайи даста Осасунаро водор мекунад, ки ин монеаро шиканад. Дастгирии хонагӣ дар Эл Садар, ки Осасуна ҳанӯз дар он дар ин мавсим мағлуб нашудааст, бовариро дар даста меафзояд ва онҳо мекӯшанд, ки силсилаи муваффақи худро дар майдони худ идома диҳанд. аммо вохӯрӣ бо Барселонаи пурқудрат на танҳо ваъда, балки як ҷанг аст. Барселона, ки дар Ла Лига пешсаф мебошад, пас аз пирӯзии бар Хетафе силсилаи ғалабаҳои худро ба 7 бозӣ тамдид кард ва ҳадаф дорад, ки беҳтарин оғози мавсимашро дар 11 соли охир баробар кунад. Бо роҳбарии Ханси Флик, дастаи Барселона устуворӣ ва қудрати ҳамлаи худро намоиш медиҳад, ки дар 4 бозии сафарии худ 13 гол задааст. бо вуҷуди набудани Марк-Андре Тер Штеген, даста бо эътимоди пурра ба пеш ҳаракат мекунад ва дар ҳар бозӣ холҳои заруриро мегирад. албатта пеши роҳи Барселона бозии муҳими Лигаи Чемпионҳо бо Янг Бойс аст ва шояд даста диққати худро ба арсаи аврупоӣ равона кунад. аммо рӯҳи ғалабаофарини нуриҳо шубҳа намегузорад, ки онҳо дар ин мубориза то охир хоҳанд ҷангид. Барселона ҳамеша ҳадафҳои баланд мегузорад ва ин бозӣ боз як қадами дигар дар роҳи муваффақияти онҳо хоҳад буд. Ханси Флик пеш аз бозӣ бо Осасуна чунин фикру назари худро баён кард: ғолиб шудан ҳамеша хуб аст, аммо мо ба рекордҳо такя намекунем. Мо медонем, ки бозӣ бо Осасуна душвор хоҳад буд. Ин дастаест, ки дар хона аз 12 хол 10 хол ба даст овардааст ва ман медонам, ки мухлисони онҳо дастаро хело дастгирӣ мекунанд. ман ин фазоро дӯст медорам. аён аст, ки дар ҳайати мо ротатсия хоҳад буд. мо бояд ин корро кунем, аммо ба мо ҳамчунин бозингарони ботаҷриба ба монанди Рафиня ва Левандовски лозиманд. мо мебинем, ки онҳо чӣ гуна худро ҳис мекунанд, вале дар ҳар сурат мо ба бозии имшаба омодаем. рӯзҳои охир мавзӯи ҷалби дарвозабони нав ба ҳайат диққати ҳамагонро ба худ ҷалб намудааст. пас аз ҷароҳати Тер Штеген муддаиён барои ин мавқеъ зиёд шуданд ва эҳтимолан равзанаи зимистона мо нафари навро дар дарвозаи Барселона мебинем. Пеня аз ӯҳдаи кораш хуб мебарояд, вале шояд дар рафти мавсим дар рақобатҳои ҳасос таҷрибаи кам доштанаш ба натиҷаҳои Барселона таъсиррасон шавад. Ханси Флик оиди ин мавзӯъ чунин фикри худро баён кард: ин яке метавонад тамоми мавсим дарвозабони асосӣ бошад. чаро ки не? ӯ муваффақ мешавад. дар бозии гузашта мо гол сар надодем. ин ба ӯ эътимод мебахшад. дар мавриди имзои дарвозабон ман намедонам, ки мо бояд чиро интизор шавем. дар ҳар сурат ба Барселона дар бозии дар пеш истода барор хоҳонем. шумо бошад абзори тоҷикии рақобати Осасуна ва Барселонаро сари вақт дар канали мо дар YouTube ва Telegram хоҳед фаҳмид. ба ҳамин хотир тугмачаи обуна шуданро зер карда пайгири мо бошед. то боздид дӯстон.